салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем. Хубе иншаалло ҳар як шумо. имрӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем, то ки ай вазъияти нафарҳои мерафтагӣ шуморо хабаррасон кунем ва ин хоҳармонам клуб мерава имрӯз. И бигем зеби ҳамин видеои рӯза барои хотири ман не ирӯз, барои хотири хоҳарак лайк мемонем. хоб ногуфта намона нафарҳои даки билети ҳавопаймо ай куҷое ба куҷое дар кор мешавад, номерҳои мондагида метонем муроҷиат кунем, баъд дили пур харидорӣ кунем ва айни замон ай Россия ба Тоҷикистон рафтан нарх навои билет беҳад арзон шудаги назар ба пештарара. Мардум кам рафтестиям бигем, вале ай Тоҷикистон омадан қиматтар шудаги, ай Тоҷикистон омадан ҳам метонем харидорӣ кунем. Тафтиш чӣ гуна? Тафтиш ҳар гуна ҳолатҳо мешавад. ҳозир мо бигем ки тафтиш нест, мебиёянд ҳолате мешавад, ҳуҷҷат мепурсанд, ягон чи мекунанд, ба мегӯянд Абдулло гуфт тафтиш нест, дурӯғ гуфтад. ё бигӯем тафтиш ай, меоянд бе тафтиш мегузаранд, тафтишон намекунанд, бо мегӯянд дурӯғ гуфтад. барои ҳам мегӯем ки ҳар гуна ҳолатҳо мешавад и аэропорт ай. хоб ҳамин гуна вазъият мешавад, ҳолате ки ягон чиз хабаррасон намекунем. нигоҳ кунед, агар фарзандтон шаҳрвандии Тоҷикистон дошта боша, ай Россия рафтан даверност дар кор намешавад, ай Тоҷикистон омадан дар кор мешавад. бо чиеш боша дар комментария нависе. и хоҳарак оста гирехтарияне ки ман наемоним ша. кани одамое ки тамошо доранд ассалом бугуша. бугу ассалом. Баланд. Клуб мери? ай клуби хида. ҳа? хонатона медонед дар киҷо ай? киҷо дар? Дашата. Ты сини отат рафтаги хушушдаги ё сини ошад? Сини дада. хоб ҳамин гуна вазъият. раҳмат нафарҳое ки наворро то охирша тамошо кардем. миннатдорум ай ҳаматон бошед.